салому алейкум бародарои азиз. ин суруд барои бародарои муҳоҷира бисёр мувофиқӣ талаб карданд. ин оҳанга як аз бародаром Сафарбекҷони Кӯйбешӣ бароям тақдим кард. Бари ғарибо бародаро тамошо кунем, лайка фаромӯш накунем, подписатся кунем. Очама дилгир шудум, ай хамон пир шудум, оҳе кашам дар ғарибӣ, мондаям ман бенасибӣ. Очама дилгир шудум, ай хамон пир шудум, оҳе кашам дар ғарибӣ, мондаям ман бенасибӣ. оҳе кашам дар ғарибӣ, мондаям ман бенасибӣ. Ohe kasham